салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз 2 ноябри соли 2025 қарор дорам дар ҳавлии худам ва ба ман дирӯз анор фиристод Суҳроб аз Ёвон ва ман ҳуқуқ надорам ки ҳамин анорро ба шумо нишон надиҳам, чунки анорам анор аст. ина бинед, анорро бинед. ин аз ҷиҳати зебогӣ якташро дина бурида хӯрдем, аз ҷиҳати мазза тамом анорро донадор аст. анорҳои бениҳоят бамазза аст, бениҳоят бамазза аст. ва якта аз бозор дина анори гуфт ки қандаҳор аст, харидем як дона ва анорро ҳозир бармекашем. мо барои чӣ ин корро мекунем? барои ки ман бояд ки дар ҷустуҷӯи анори беҳтарин ҳастам. анори беҳтаринро бояд ёфта зиёд кунем ва дар Тоҷикистон зиёд паҳн кунем. анори беҳтарин чун ҳамун аватарро ман аз Америка ёфта овардам, ҳамикал анорро бояд ёфта зиёд кунем. якум анорашро мемонем 1 кило 302 грамм. яки дигарашро мемонем 1 кило 95 грамм. хай анори қандаҳор ин размери бозорӣ, бозорда ин размер бисёртар мегиранд. калибра 559 грамм. агар аз қандаҳор бошад фиреб накунад. ҳозир бурида мебинем. акун бурида мебинем. рангашро бинед чӣ хел ранги зебо аст. беҳтарин дона. не харбуза аз калониша ранги харбуза мебуриде. дидед? мебинед ки харбуза бурида шидед. ин тарафаш офтоб сӯзондагӣ барои ҳавай донакаш камтар сафед аст. ина бинед, ина бинед чӣ қадар анори беҳтарин. ҳозир меравем дигарошро мебинем. акун ин анорро мегирем, инҷо мемонему, инашро мебурем. ин ки 1 кило 95 грамм буд. донаи инашро бинед. инаш офтобда буд, салака дигар хел шудааст. ман гуфтам ки ина бинед, тарбуз боре мебурем. мо ҳатман суҳробро кофта меёбем. намекобам. дар ман дар тамос аст ва аз анорҳои суҳроб мо ҳатман барои зиёд кардан қаламча мегирам, то ин ки зиёд карда ба шумо пешниҳод кунем. ин анорро бинед. анорро бинед. худо бо шукр. мошоаллоҳ. ана бинед. мехӯрем, мебинем. анорам анорда. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. панҷа дидедам. я дига боло 6. ширин, бомазза. инашам ҳамихел. инашам ҳамихел. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. инаш дар афтоб бисёртар мондагӣ, барои ки пӯсташ дига шудагӣ. ҳардушам аз як дарахт. худохоҳад ин анорро меёбем. ҳатман аз ин анор мекунем, ба халқ бисёр мекунем, чунки беҳтарин анор аст. ҳамҷорон азиз, ногуфта намонад ки анор худ аз худ ин хел намешавад. дина бо Суҳроб ман ҳамсӯҳбат шудагӣ будам сари роҳ. Суҳроб чӣ гуфт? аз тирамо, амафос, кали, пору андохта побел карда мемонад. баҳор дар тобистон ҳар моҳи 2 маротиба об мемонад ва 2 маротиба боз анавай
азота метиҳад мачивина ё селитра баъд мегирад анохали анор ин анор як дарахт 50 дона мебандад ҳамаш ҳамин мебурем анори қандаҳоро мо инро чин карда будем ба гумонам ин 559 грамм баромадагӣ буд кане анори қандаҳор гуфт аку намедонам рост гуфт дурӯғ гуфт рост гуфта гизда ҳа бисмиллаҳирраҳмонирраҳим донаш фикр мекунам ба ҳамн донаи ҳавай баро монанд аст ҳозир ман донашро ҳам гап мезанам ба шумо ки монанд аст хурдтар аст калонтар аст худатон дар навор мебинед фикр мекунам донаи ин анор бузургтар аст назар ба донаи ин донаи ин калонтар аст донаи ин калонтар аст фикр мекунам чунки боз ман гирам дар дастам ҳа бале ин анор донааш калонтар аст назар ба анори ёвоно бисмиллаҳирраҳмонирраҳим дар ширини ёвон ширин ин ширинтуруш ва донаи ёвон мулоимтар ин зери дандонатон сахттар мерасад яъне ин нагуфт ҷои аввал ба анори ёвон дода мешавад 6 баҳо худо хоҳад мо сӯҳробро занг зада ниҳол дошта бошад мегирем надошта бошад қаламчашро мегирем ҳамдёрин азиз анор ин анори ёвон дар хонаи сӯҳроб дигар анорро бисёр таъриф мекунанд аку зурашро дигар ҳозир надидем ин зурашро надидем ин зураш ини акаи сурбатло қати анори эрон бедона ва ё аз ҷиҳати бедонагӣ зур лекин ширинида ҳамин анори ёвон беҳтарин зур фақат ки дона дорад ҳамдорани азиз таъкид мекунам ки дирӯз ман навор гузоштам оиди кӯмак ба ҷавонмарде ки дар роҳи рӯдакӣ наздики эсанбой зиндагонӣ мекунад чӣ будам қудрат қурбоналӣ аке қурбоналӣ буд бегоҳ ман эълон кардам дар душанбе сити дар соати 09:37 ҳозир 09:38 шуд мана 09:38 шуд 09:37 дуюми 11 мана охирон маротиба ҳозир 1 минут пеш кадоми 100 сомон партофт ҷамъ шуд 5658 сомонӣ манро нишон медиҳам ки донед ки ҳама пул худо хоҳад ба акаи қурбонӣ рафта мерасад як ҳаракати дига кунед ки ҳамон барқашро соз кунем як ҳамсараш дар духторхона аст як барем дорворӣ хараду кумур харад ҳезум харад зиндагонашро гузаронад як ҳаракат дига кунед партофтагӣ ҳастанд мана 5 сомонам ҳаст мана 5 сомон ҳаст 5 сомонам ҳаст ин одамҳои надорам пул ҳамонам партофт додам бечоро 10 сомонам ҳаст 100 сомонам ҳаст боз 30 сомонам ҳаст 20 сомонам ҳаст 100 сомонам ҳаст 200 сомонам ҳаст и ҷураи худни ман аз исфара тамошо карда аз қулқанд баҳодур 500 сомони партоф баҳодурҷон дасти шумо дарда набинад ва ҳамаи шахсоне ки ҳаминҷа иштирок доранд худо ҳамаш ба шумо дар худаш нигоҳ дорад худо яки шуморо ҳазор гардонад ки ҳамон мардаки бечора ҳамон мардаке ки мушкилӣ дорад бурда мо мушкили ӯро дар ҳамин зимистон осон мекунем як ҳаракат кунед 5 суми 10 суми 1 суми 2 суми партоем ки лоақал як 10,000 сомон бурда тияман бавай ҳамдорон азиз фаромӯш накунед хокҳои худатонро хокҳои заминатонро дар назар дорам хокҳои замини ҳавлиятонро ё боғатонро ҳатман бурда аз ташхис дар институти заминсозӣ ва лоиҳакашӣ воқеъ дар шафати бозори гипразем бозори деҳқон
حتما خاکتون رو از تشخیص گذارونید و با خاک شما چی نمیرسد معلوم کنید، همون رو وارد کنید. برای آنکه در خاک سهراب، خاک انار زمین انار سهراب همه غذا میرسد. ببینید وقتی که غذا رسید انار چه میشود؟ انار ترش میشود اگر شما در تمام غذا رو وارد نکنید در گرد انار. و اگر انار شما غذا داشتگی باشد، خاک شما از تشخیص گذاشتگی باشد، شما دانید که چی نمیرسد چی میرسد، برده آن رو وارد کنید، انم کردین میوه میگیرید. در پناه خدا باشید.